нагуфта намонад бародари азиз, як канали бародари мо Аку Зариф, силкааш аз зери коммент закрепит мекунем. дар омада подписатсия кунед. ҳатман 300 нафар шудан, гуфтан тӯҳфа интизор аст 3500 одам 5000, боз 1000 ки шуд бо далши бо призҳои дига мешавад. Ба дар канали онка корои постоянно корои жирни мегузоранд. дар омада ҳатман подписатсия кунед. касе би кор лозим аст минбаъд ва одам кириша кор доранд дар каналшон мемонанд, ҳатман подписатсия кунед ва саломи моя расонед зери наворҳои он кас. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки таҳсиҳату хонобод бошед. чӣ хеле ки медонед, мо дар шаҳри Екатеринбург қарор дорем. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. якчанд намуд корҳо дорем, асос озидан наверем, як клатчико дакор, номраи ман дар зери навор мешавад ва авиакасамо инчунин кор кардааст. бародари азиз, ман ҳозир қарор дорам дар мастерскои мақсад ремонт телефон, яъни дӯстамо Саша Александр дар хизмати шумо аст. ҳамин телефонотон чӣ проблеме ки дошта бошад, мебедам инҷа хо компютер, хо телевизор, тамоми таҷҳизотҳои техникия ремонт мекунад ва аз номи канали фикри шумо гап мезанед, ҳатман барои шумо скидка мешавад ва ногуфта намонад. бародари азиз, зон тамоми аз Samsung сар карда, инҷа Redmi ҳаст ва дигар намуди телефонҳо ҳаст ки метавонед омада харидорӣ кунед ва метавонед ки заказ кунед, курьер барои шумо доставка мекунад. нархҳои телефон дар зери экранҳои шумо мебарад. аз 3500-4000 сар мешавад то 10000. бародари азиз, инҷа қариб 4 мастер дорад. соат 9 шуда истодааст. ҳоли ҳам ино кор карда истоданд. тамоми чизотон омада аз номи канали фикри шумо гап занед, ҳатман скидка мешавад ва ремонт качественно мекунанд. ҷавобгӯ ҳастанд дар ремонти кардагишон. хеле инсонои хуб ҳастанд, муомилашон ҳам хеле хуб аст. ва ногуфта намонад бародари азиз, як канали бародари мо Аку Зариф, силкааш аз зери коммент закрепит мекунем. дар омада подписатсия кунед. ҳатман 300 нафар шудан, гуфтан тӯҳфа интизор аст 3500 одам 5000, боз 1000 ки шуд бо далши бо призҳои дига мешавад. ва дар канали онка корои постоянно корои жирни мегузоранд. дар омада ҳатман подписатсия кунед. касе би кор лозим аст минбаъд ва одам кириша кор доранд дар каналшон мемонанд, ҳатман подписатсия кунед ва саломи моя расонед зери наворҳои он кас. ва инҷа агар омадед декабристов 16/18 б дар паҳлӯи паҳлӯи рости магазин Жардин. бародари азиз, онҷа бо мангал сити аст. поён мефаред подвал ба ҳаминҷа мастерскои ҳамин Саша дар хизмати шумо. бохи дар амони алло бошед. дӯғи ватан модар бошед. иншоалло мо дар хизмати шумо ҳастем.